صافی. салом тамошобинои азиз, хеле ки ай аввали видео фаҳмиде ин рекламаи канали Шавкат Эвазов. ҳаматон қариб мешиносед. дар эфирҳои апай шаҳло, апай гулҷон хеле фаъоланд, суханҳои хуб гап мезананд ва ба дастгирии мо шумо ниёз доранд. тамошобино ҳатман будрои подписатсия кунед каналшон. дар ҳама намуд видео ҳаст, насиҳати, сурудои ғариби, тарзи тайёр кардани хӯрокҳо дар ғарибӣ, эфирҳо. умуман канали ҷолиба. хай бовар накунед, ина хитон будроем бинем. анами видеода поён нушда комментарияда ссилкаи ҳами каналама закрепит кардагим. тамошобинои азиз, ман аз шумо хоҳиш кардам дар эфирам ва бозам хоҳиш мекунам ҳатман будрои подписатсия кунед. пешакӣ аз ҳаматон миннатдорум. салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен ва имрӯз аллакай 2 сентябр мешавад. бибинед чизе гуфтида. 2 сентябр ҳамқа хомӯшӣ, хесли мукорома кардам. дута видео чара монтаж кардам, дута видео тамошо кардам. қадиб дӯстои ватсапим чахчах кардам. ҳама хапдам. ана овози коробка бемонистай сайска пухта будам саҳари кудако чикададам. хурдан эқамондиан май чиштай намуче хынак буд гуфтам бе гармаш кунам. я сайска ду сайска як хама мехӯрам. баъд меерам ай пай корборум чӣ кор дорам имрӯз. тамошобиноз ман корбон бояд бирам. баъдай корбон салон будром, салони корона хабаргирӣ, баъдан хонаи очам. ана як гала корай. бояд чӣ кор доштам? корои асосӣ дута видео монтаж кардам дар кор. видеои химоз монтажам накардам, нон намакам напардохтам. силкаи нон намакам мемонанд хароб бутроин. 1000 кас шавем ақаллан, 1000 кас. 900 чанд касаки дига намераса. хулоса намхали дӯстони азиз, кудако мактаб чихе мебиён. кудако мая мактаб фаромар соати 1, маша соати 1, шараф соати 1, дилафрӯз соати 11 рафт. баъд соати 11 мераванд, соати 4 мебиям, хай мебиям. равшан соати 6 меоранша. испанёр намҷа гашта истақати ман. дадаш кор. хосам хеле сар мешава як рӯзи мо, рӯзи шуморам бобарор бошад. дӯстони азиз, ман пай корбор мехӯрам, пай корбор. برای چی چور گرفتی؟ این با تو گفتی من مدال میگیرم. شرف قطی رفته استیم این روز امره ما شرفه در زبون 5 گرفته. یکم شرف اومد، یکم شرف. ماشه راه بود. تاکسی نیست بود، تاکسی بود، تاکسی بود. اسفند دیو اسفند مایرو تو دا ماشین چه آورده اینا با سوک آورده مایرو. مخصوصی تو عمر آمد خواب بودی ندیدی عمر را رحمت بود شاکر عمر رو رحمت بود ماشین چه شدنی عمر رو آمدش
подписчиков вақти овқот хӯрида хонамон фақат ягад вой барои қошуқ разбор барои коса разбор аҳтама сурат мегирам исфанҷор қати аҳтам да ина аҳтама сурат гирифтам мошинша шикаста аҳтам бачаи амазонкая амазонка як гудак мунест шараф нест я бор мара исафар дилафрусам пичоқсам аячина подписчикои шарафи рӯз чипси гирифтам мега оча я рублай я рубл так куҷои я рубл бидай манам биду я пачка я рубл фонди намечум чи фаҳмиди я бор 5 рубл хон я рубл я пачка и аёт шуда я рубл нест 20 чанд соям 25 сом такие вкусные 25 сом уна нера я рубл гирифта ман мекунам чирота ҳамич сои мано туришид харид кунида накишта инҷа оз чипси мехрем ба маша мебара гудака хол мекунам ма мирам какое дилафрус мактаб чистояд это просто класс ну пога браки мара хориж мена ай бахторам похожа вай мамнухча қапоз подписчиков нигоҳ кунен вақте ки сим-картаи билайн намеқапам а куҷо мебурам ой наи боло значит хонаи маша туре ки дай чиавитова ана иҷанекай шамла кайдай боло ана ҳо ҷода барсики муай поён свет гиронаеку ҷа владениёи шефай ҷада хонаи ча бентинай намин кришоятш хонаи ча бентинай ҷо маҳаллои нав мешава нав ҷо хонаш дисия нав мумкин ки баъди нимаи сентябр ҷо бо обод шаванд ҳамхели нақшаҳо каштиян намеҷиқам ана ман ҷа мебурам ки интернет қапал да ҳамҷа ма бишинам ягон чи тамошо кунам барои ки вайфая ирсяндма дигим нагзарондем насипага сари мегзаронем уже бегаҳ шуд рамналюс беда мекард сатурн ҳамақа безебиш чия ки дига компаниёро ай банкоматое ки телефон дастшот мегзаронӣ меша гузаронда сатурна намеша сатурна бояд офисаш бурай бигзаронӣ чек бигирӣ анам хеле ва гиронаш мекунам хайнам хел мефурӯем акай ҷа оста дилафрӯз мара уже ждат дора ҷам хачир пишако фақат суршон мекунам маша мегирам бо мерашона хонашон нигоҳ кунӣ ки чӣ ҷа анҷа поёна тамошо дорад пиши шумо поён рафтанид ай тарси барсикора бечора куҷо поён мера намешава бинешонае дай торики хай короче ё ждат дорам ки кай поён бурем рафтем хай бача будильник мон барои ки барои маша хонаи хоби испандиё шараф ва равшан испандиёр планшет чикадеста телевизор тамошо чи тамошо ӯ косатон да телевизортон чи тамошо кардесте вайфай нест بدتر میامرم شبتر سرگشت وقت شرطر تا نگوی کشیدی شب پر شب شنبه ما شبگرد میامرم جای کسی نباشه پریشان باشه فقط شب باشه سیاره را سرگشت میرم 6 جوشه دستا با هم باشه غم کم باشه روزی میشم پیر کمپی نویرم باری وزی شیر کمفه متا بهترین مماینه ویروم جوراب медуза мемонад дар ҷевон ай ҳама ғамгин нишаминай рӯзе дарди калон дилат бина хубаш мара якум боло гира дар замини ҳазин дар заминам ду асра дидум бо ту ма асло ғам